издиҳоми ҳазорҳо нафар дар фурудгоҳи байналмилалии Кобул. дар пай ба ихтиёри Толибон даромадани қасри раисҷумҳурии Афғонистон, сокинон талоши фирор аз ин кишварро доранд. паноҳҷӯён муваффақ намешаванд хоки Афғонистонро тарк кунанд. аз як рӯз ин ҷониб дар бораи фирори баъзе чеҳраҳои маъруфи афғон хабарҳо нашр мешавад. шаби 15 август 143 низомии Афғонистон тавассути чархболу ҳавопаймо аз ин кишвар фирор карда дар фурудгоҳи шаҳри Бохтари вилояти Хатлон поин омаданд. дар ин бора манобеъ дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон бар радиои Озодӣ хабар дода гуфтанд, низомиёни фирории афғонро муваққатан дар хобгоҳи донишгоҳе ба номи Носири Хусрав дар Бохтар ҷой карданд. низомиён бо 3 ҳавопаймо ва 2 чархбол дар фурудгоҳи Бохтар поин шуда, аз онҳо 55 силоҳи гуногун гирифта шудааст. бо таваҷҷӯҳ ба фирори паноҳҷӯён ба Тоҷикистон, баъзе коршиносон ки ин мавзӯъро пайгирӣ доранд, хостори он шуданд ки мақомоти тоҷик барои қабули паноҳҷӯён бояд ҳар чӣ зудтар ташаббус нишон диҳад. بین این دو کشور مشترکات زیاد فرهنگی، زبانی، تاریخی، ملی، تمدنی و حتی می شود گفت که ژئوپلیتیکی وجود دارد. از همین نقطه نظر تاجیکستان بیچون و چرا باید پناهجوی افغانستان را بپذیرد. фирори низомиёни афғон ба Тоҷикистон баъди ба дасти Толибон афтодани шаҳри Кобул, пойтахти Афғонистон сурат гирифтааст. дар остонаи суқути пойтахт, президент Ашраф Ғанӣ бо чанде аз наздиконаш кишварро тарк карда буд.